олим, шоир, мутафаккир, яке аз нобиғаҳои ҳама давру замонҳо Абдураҳмони Ҷомӣ мебошад. воқеан ҳам Абдураҳмони Ҷомӣ бо андешаҳои бикри худ тавонист дар як муддати кӯтоҳ вориди адабиёти оламшумури форс тоҷик гардид. воқеан ҳам ашъори Абдураҳмони Ҷомӣ саршор аз панду ахлоқи ҳамида аст ва мо алон нигоҳе андохтаем ба рӯзгори эшон. нуриддин Абдураҳмони Ҷомӣ 7 ноябри соли 1414 дар вилояти Ҷом ба дунё омадааст. падар ва бобои Ҷомӣ мардумони бофазлу дониш буданд. ҳангоме ки Ҷомӣ 11 сола мешавад, оилаи онҳо аз вилояти Ҷом ба Ҳирот меоянд. то ин дам Абдураҳмон дар Ҷом дар назди падараш Низомиддин Аҳмад хату саводи пурра бароварда, инчунин сарфу наҳви забони арабиро низ то андозае аз худ карда буд. баъд аз ин Абдураҳмон дар Ҳирот дар мадрасаи Низомия таҳсили илмро давом медиҳад. ӯ дар назди мавлоно Ҷунайдӣ усули забони арабӣ, асарҳои Мухтасарулмаонӣ, Алмутавалли Саъдиддини Тафтазониро ки оид ба илми баён буданд омӯхта, доир ба илмҳои ҳикмат ва мантиқ аз олимони машҳури замон Хоҷа Алии Самарқандӣ ва Шаҳобиддин Муҳаммади Чочармӣ сабақ мегирад. Ҷомӣ аз кӯдакӣ зеҳни бурро ва ақли расо дошт. ӯ дорои хислати аҷибе буд. ба ҳар як чиз, ба ҳар як ҳодиса аз нуқтаи назари танқидӣ, кунҷковӣ назар мекард. бештар ба илмҳои дақиқ майлу рағбат дошт. Ҷомӣ ба як бор хондан моҳияти асосии маъниро дарк мекард. ӯ монанди шогирдони дигар дар баҳсу мунозираҳо худнамоӣ намекард. баръакс дар он ҷойҳо орому ботамкин буд. суханони Ҷомӣ қатъӣ буданд ва факту далелҳои раднашаванда доштанд. аз ин рӯ ӯ ҳамеша дар баҳсу мунозираи мулобатчагон ғолиб мебаромад. қобилияту истеъдоди Абдураҳмони Ҷомӣ чунон бузург буд ки ҳатто устодон аз уҳдаи дарс додани ӯ баромада наметавонистанд. Ҷомӣ дар синни 23 солагиаш ба Самарқанд меояд ва чанд муддат дар назди Қозизодаи Румӣ аз илмҳои ҳисоб, риёзиёт ва нуҷум таълим мегирад. ӯ на танҳо дар назди устодаш дарс мехонд, балки ба корҳои илмии Қозизода ёрӣ мерасонд. Ҷомӣ дар базмҳои мулобатчаҳо иштирок намекард, нафрат дошт. ӯ бештар дар баҳсу мунозираҳои олимони машҳур ҳозир мешуд ва агар лозим медонист сухан мегуфт. Ҷомӣ суханро дароз намекард. суханҳояш муҷаз ва бомаънӣ буданд. Абдураҳмони Ҷомӣ дар ҳаёти худ 7 бор ба сафар баромада шаҳрҳои Самарқанду Тошканд, Форробу Марвро тамошо кардааст. сафари охирин ва тӯлонии Ҷомӣ соли 1472 дар моҳи август оғоз ёфт. ӯ шаҳрҳои Нишопур, Бастом, Домгон, Қазвин, Ҳамадон, Бағдодро сайр карда, бо арбобони илму адаби ин шаҳрҳо вохӯрд. суҳбатҳо орост. дар ҳар ҷо Ҷомиро иззату эҳтиром мекарданд. Ҷомӣ Макка ва Мадинаро зиёрат карда соли 1473 ба Ҳирот боз мегардад. поёни умри Ҷомӣ дар Ҳирот гузашт. ӯ ба эҷод кардани асарҳои илмиву адабӣ бартамом машғул буд. як дақиқа вақти худро бекор намегузаронд. яке аз шогирдони беҳтарини Ҷомӣ Алишер Навоӣ буд. муносибати онҳо на ҳамчун устоду шогирд, балки мисли ду дӯсти ҷонӣ, ду ҳамкору ҳаммаслак ба назар мерасид. Абдураҳмони Ҷомӣ оилаи хуб ва фарзандони лоиқ дошт, вале 3 фарзанди адиб дар тифлӣ ва хурдсолӣ вафот карданд. албатта вафоти фарзандон қалби адибро ба шӯру ғалаён овард. ӯ дар марги фарзандон марсияҳо сурудааст ки дар онҳо сӯзу гудози падари доғдида басо муассир ифода ёфтааст. рехти хуни дил аз дидаи гирёни падар, раҳмбарҷони падар, номаде ҷони падар. навбаҳор омаду гулҳо ҳама рӯсанд зи хок, ту ҳам аз хок баро эй гули хандони падар.
عبدالرحمن جامی فعالیت ادبی خود را از سرودن اشعار لیریکی، غزل، قصیده، رباعی، قطعه و غیره سر کرده است و تا آخر عمر آن را دوام داده است. در ایجادات شعر غزل موقع اساسی دارد. عبدالرحمن جامی 9 نوامبر سال 1492 در شهر هرات وفات کرده است. هنگام وفات جامی قریب اکثریت مردم گرد و اطراف هرات لباس ماتم پوشیده است.